Зимистон омадааст, зеби замин барф, ба ҳар як заррааш сеҳрофарин барф. Чӣ нотакрору зебо об гардад, нишаста бар ҷамоли нозанин барф. Бисӯзад ҷисму ҷон аз сардии ӯ, ба сад сардист охир оташин барф. Ба домони шабу рӯзи зимистон ҷилоноку сапеду нуқрагин барф. Барад аз дил сиёҳӣ, чун сафед аст, ҷило бар чашмҳои одамин барф. На танҳо боиси ризқи ману туст, фараҳбахшандаи қалби ҳазин барф. Чӣ хуш аз осмон бар сар бирезад, чу садбарги сафеду ёсамин барф.